ҳодисае ки имрӯз дар бораш гап мезанем оғозаш хеле ҳам оддияе, лекин баъдан павароте мешавад ки шуморо ба ҳайрат меорад. аз чӣ хотир? аз хотири чӣ гунаи мо шумо медонем чӣ ҷиноят ҳаст, ё ин ки чӣ ягон кори хубай ӯ бояд ки ба худаш як ҳадаф дошта бошад. маҳз дар инҷа шуморо ҳайрон мекунад бемаъно будани сабаби иҷрои ин ҷиноят ва ҷолибию пурпечтобии ин ҳодиса ҳамин гунае ҳастае ки фикр мекунӣ сценария ягон филм бошад. лекин не, ман фикр мекунам ки дар сари ягон сценарист чунин сценария нависондан намезана, барое ки биёин тамошо мекунем, баъдан худтон мефаҳмем барои чӣ. ҳамада салом алейкум дӯсто, хуш омадем ба канали Эсем Шарипов ва бо шумо ҳастам ман, автори канал Муҳаммад Шарипов. ин рубрикае ки дербоз интизор буден, криминални расследованияҳо. барои зуд баромадани барномаҳо ва агар ки бихоҳед дига пропустид нашава, лайк мондана фаромӯш накунед ва мо бошем оғоз мекунем барномаро. ва шахсое ки мехоҳанд зиёрати хонаи Аллоҳ кунанд, марҳамат дӯсто, ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинен WhatsApp дора, муроҷиат кунен, хори фарохай. метавонед шумо зиёрати хонаи Аллоҳ кунен, хурду хӯрок, ҷои хоб ҳамаш қай таъмин мекунанд, роҳбалада доранд ки хуб ҳамаро мефаҳмонанд, ҳамаро нишонтон медиҳанд. ба ғайр аз зиёрати хонаи Аллоҳ кардан бо дигар ҷойҳои муқаддаси Макка ва Мадинаро метавонед ки сайругашт кунед, зиёрат кунед ва тамошо кунед. коршон бо сифат ва нархошон дастрас ай дӯсто, муроҷиат кунед. ва ҳамчунин дӯсто, касе ки агар аз рӯи экран рақамҳоро чинда натона, закрепид мекунам дар якум комментария ҳамроҳи ссилкаи веб канал. боло дар веб канал, поёнда ҳамин рақамҳо мешавад. ҳодиса оғоз мешавад аз як шаҳраки Порт Ордери, штати Вашингтон. шаҳр хеле ҳам хурдае ки тақрибан 15 000 одам истиқомат мекунанд. ва маҳз дар ҳамин ҷо шаби 15 октябри соли 1988 дар мағозаи PJ Market Шерил Питрей 33 сола мисли ҳамешагӣ кор мекард. аз хотири кам будани муштарӣ Шерил дар мағоза танҳо буд, лекин каме баъдтар танҳои ӯ қатъ мешавад. ҳангоме ки як донишҷӯ духтари ҷавон ба номи Марта де ла Круз ба мағоза ворид мешавад. Марта ва Шери шиноси дерина набуданд, лекин шинос буданд. аз ҳамин хотир Марта ба мағозаи Шери бисёр меомад. ӯ метонистанд ки соатҳо бо якдигариш суҳбат кунанд. хехмон медонем суҳбати занако агар ки будам шавад бо ҳамон як темара аз нав оғоз мекунанд. аз ҳамин хотир соатҳо метавонед ки суҳбати ӯ давом кунанд. яъне ки ӯ дар бораи ҳама чиз гап мезаданд ва дар як муддати хеле ҳам кӯтоҳ Шерил барои ӯ дугонаи наздикиш мешавад ки метавонист тамом мушкилиҳои ӯро гӯш кунад. бале ҳамчунин из аз хотири оне буд ки Шерил зани хушсуҳбат буд, шӯхӣ карда метавонист. аз ҳамин хотир бисёр буданд шумораи одамое ки мехостанд бо ӯ ҳамсуҳбат бошанд ё ин ки дӯстӣ кунанд. ин дафъар боша Марта ба Шери мегӯяд ки ӯ мехоҳанд бо ҳамроҳи дӯстписараш ба дигар тарафи шаҳр бикӯчанд ва ҳамчунин ба ӯ мегӯяд ки пули зиёд надоранд барои хонаи нав гузаштан, аниқтараш барои пур кардани дохили хона, барои ягон посуда, мебел ва дигар чизҳо. албатта Шерил ӯро бо хонаи навшон табрик мекунад ва ҳамчунин дилтииш мекунад ки ҳамаш хуб мешавад, оғози нав ҳамеша хубай ва ба ғайр аз ин ваъдааш мекунад ки кӯмакш мекунад бо ашёҳои хонаш, аниқтараш мебел тӯҳфааш мекунад. албатта Марта аз ин кори Шерил ҳайрон мешавад, лекин ин дар характери Шерил буд, ба хотири чӣ ки ба он нигоҳ накарда ки ӯ худшам камбағал буд ва нигоҳубин мекард ду кӯдаки хурда. ӯ ҳамин хел феъл дошт ки дигароро ҳам кӯмак мекард. дар ду ҷо кор мекард, дар як хонае зиндагӣ мекард ки аз шаҳр хеле ҳам дур буд. аз хотири чӣ? аз хотири норасоии пулаш, чунки дар чунин шароит ӯ имкон дошт ки хона бихарад. акнун ҳамаи саргузашта мо барои чӣ нақл кардаем? чунки аз ҳамин ҷо оғоз мешавад. яъне ки ӯ дар ин суҳбат маслиҳат мекунанд ки рӯзи дига дугонаш меояд ба мағозаи Шерил то ки ваъдаи кардагишона ба анҷом расонанд дар бораи мебел. кори Шерил имрӯз то соати 11 шаб давом мекунад. баъдан ӯ касса ва худи мағозаро тафтиш карда ӯра маҳкам мекунад. нишаста дар седани серебристиш ки шумо дар рӯи экран мебинен, равона мешавад ба хона. дар ҳамин вақте ки Шерил ба сӯи хона равона мешид, дар тарафи дигари шаҳр шавҳари пешинаш Роланд Питре хеле ҳам дар ҳаяҷон буд. аз чӣ хотир? аз хотири оне ки ин шаб барои як шаби махсус буд, чунки як суперприз барои Шерил омода карда иста буд. чӣ гуна сурпризе ки мо гуфтем ин шавҳари пешинашай. ҳамин гуна сурпризе ки ба фикри шавҳараш ин сурприз метавонист ки Шерира ба ӯ баргардонад дубора. яъне ки ӯ мехост ба Шерил фаҳмонад ки дар гузашта чӣ хел ноҳақ буд нисбат ба ӯ, чӣ гуна беақлиҳо кардагӣ буд, чӣ гуна ба ӯ эҳтиёҷ дорад ва ҳамчунин чӣ гуна
Шерил ҳам ба ӯ эҳтиёҷ дорад. ва ҳамчунин ба худаш тасаввур мекард ки чӣ гуна духтарчаш хушҳол мешавад вақте мефаҳмад ки боз волидайнш якҷо мешаванд. ано гуфта намонад ки дар ин вақт ҳамчунин духтарашам ҳамроҳи Роланд буд ва ӯ медид ки чӣ гуна духтараш ғамгин ба хотири оне ки ӯҳо якҷо нестанд. Саргузашти ӯҳо пеш аз ҷидо шуданашон хеле ҳам душвор буд ва Роланд хуб мефаҳмид ки гуноҳи ҷидо шудани ӯҳо маҳз айби худшай. Шинос мешаванд 12 сол пеш вақте ки Роланд сержанти пехотаи баҳрӣ буд. Яъне ки ҳамин гуна ҷавоне буд ки бисёр духтарҳои ӯ вақта орзу мекарданд, лекин Роланд як мушкилии хеле ҳам калон дошт барои шахсе ки бо ӯ мехоҳад оила барпо кунад. Яъне бо ҳар як духтаре ки вохӯрӣ мекард ба ӯ хиёнат мекард. Ба ҳамаи нигоҳ накарда Шерил ба ӯ ошиқ мешавад. Гап дар сари оне буд ки Шерил дар ҷавониш ба худаш бовар надошт. Мушкилии бисёри духтарҳо маҳз ҳамин мешавад. Яъне ки худбаҳодиишон хеле ҳам камай, хеле ҳам пастай. Аз ҳамин хотир чӣ гуна марде ки аз пешон набароя ва ба ӯ диққат кинатия розӣ мешаванд. Дар ҳолати Шерил ҳам ҳамин кор мешавад. Ба ҳама мушкилиҳои Роланд нигоҳ накарда, барои ӯ Роланд як одами ҳисоб мешид ки ваҳ чунин одам ба ӯ диққат додай гуфта тамом гуфти гапҳои кӯчагии химон ҳуиш мета. Яъне ки ӯ хонадор шида баъди як соли якҷо зиндагӣ карданашон духтар ба дунё меоранд ва дар ин вақт Роланд медонем ки феълш чӣ гуна буд, хиёнат кардан мегирифт. Ва бале ин хиёнатҳо сабаб мешавад ки ӯ ҳамеша баҳсу мунозира мекарданд ва ин баҳсҳошон сабаб мешавад ки дар охир ӯ ҷидо мешаванд. Ва баъди ҷидо шиданашон ҳаёти Роланд ҷазир шидан мегирад. Бале сабаби шикастани ҳаёти Роланд на танҳо ҷидо шидан аз оилаи худаш мешавад. Гап сари он меравад ки бо зане ки Роланд ҳамсарша хиёнат мекард, ӯ зан ҳам шавҳардор буд. Дар ин ҷо шумо фикр мекунед ки хеле ҳамин кор паҳатии калон дорад. Якумаш ки хиёнат, дуюмаш ки хиёнат бо зане ки ӯ зан худшам шавҳар дорад. Лекин ман шуморо метавонам ки ҳайрон кунам. Гап сари он меравад ки Роланд баъди ҷидо шуданаш мехоҳад шавҳари занеро бикуша ки маъшуқаи худш охӣ. Яъне ки худаш занша бо як зани дигаре хиёнат мекард ки ӯ зан шавҳардор буд. Баъд ҷидо шуданаш мехоҳад ки шавҳари он зана бикушад. Яъне ки дар ин ҷо ман наметавонам чӣ гуна баҳо битиҳам беақлӣ ҳам ӯ зана ҳам ин марда. Яъне ки бародаро фикркунанда чунин корҳо дар байни мардуми тоҷики худмон ҳам мешавад. Мисол одамо бо як занҳои гап мезананд ки ӯ занҳо шавҳар дорад ва дар ҳоли ин фикр кунем ки яъне ки ба умедае ки шавҳари он зана мекушаву бо он зан якҷо мешавад. Агар ки он зане мебуд ки бо ту ҳамешагӣ меистод, шавҳари худша хиёнат намекард. Зане ки дар ҳоли шавҳар доштанаш хиёнат мекунад бо як марди дигар, хиёл накунем ки ҳеҷ вақт он зан ба шумо вафодорӣ мекунад. Хуб, мегзарем ба мавзӯъ. Яъне ки ӯ нақша мекашад барои куштани шавҳари маъшуқааш, лекин ин нақшаша амалӣ кардан наметавонад. аз нақшаи ӯ меафта ба дасти пулис ва ӯро дастгир мекунанд. Барои қасди кушторам бародаро статья ҳастай ва ӯро 6 сол аз озодӣ маҳрум мекунанд. Баъди ӯро ҳабс кардан ҳама наздикош аз ӯ рӯ мегардонанд. Ягона одами боқӣ мемонад ки бо ӯ суҳбат мекард ҳамсари пешинаш буд, Шерил. ҳангоми дар маҳбас Роланд хуб мефаҳмад, хуб дарк мекунад ки Шерил ягона шахсе ҳастай ки барои ӯ муҳимай ва дар ҳаёт ӯ хатогии хеле ҳам сахт кардагиай. Аз маҳбас зуд ба ҳамсари пешинаш нома менавист ва изҳори пушаймонӣ мекард. ҳамсарашам ҷавоби хуб медод ки ҳоло ҳам ӯро дӯст медорад ва ба ӯ эҳтиёҷ дорад ва маслиҳат мекунад ки вақте ки аз маҳбас озод мешавад, ӯ боз якҷо мешаванд. Дар аслам ҳамин гуна мешавад. Вақте ки ӯ бармегарда ба озодӣ, бо хонадор мешаванд бо якдигариш ва як фарзанд ба дунё меоранд, писар. Ба ҳамаи мушкилию пушаймониҳои пешина нигоҳ накарда, баъди як чанд вақт Роланд кори пешинаша боз оғоз мекунад. Яъне ки бо хиёнат мекунад, бо ҳамун баҳсу мунозираҳо оғоз мешавад ки бо ҳамаи сабаби дуюмбора ҷидо шудани ӯ мешавад. Барои чӣ дӯсто дар ислом маънаи дубора гирифтан, зана баъди талоқ додан? Барое ки ин қоида шаyd дӯсто, одам тағйир намеёбад. Агар ки ба хотири ягон кор ягон рафтори шахс ту одама сар битии, Аллоҳ донотаринай аз ҳама бандаҳода. Ва имрӯз психология ва наука тасдиқ мекунад ки одам тағйир намеёбад ва дар рафти зиндагии ту муддати дароз зиндагӣ кардӣ ва ҳама тарафоша фикр кардӣ,
намешавад ба хулосаи омадӣ ки ҷидо шидан ягона роҳай ва ҷидо шидӣ. ҳеҷ вақт умедвор наша ки дуюмбора вақте ки якҷо шиден ин хатогиҳои пешина рух наметиҳанд, метиҳанд, ин шокак рух метиҳанд. аз ҳамин хотирае ки баъди 3 талоқ якҷоя шидан дуруст нест. акнун ин дафъар зан мисли пешинаворе намехост якҷо шидан, лекин Роланд мехост якҷо шавад ва барои баргардондани зан як нақшаи хеле ҳам дароз мекашад. Роланд соати худша нигоҳ мекунад. Соат буд 11:30 шаб, 23:30 ва чӣ гунае ки гуфтем, Шерил соати 11 кора тамом мекард. акнун барои Роланд вақти фаро расидагие ки нақшаша бояд амалӣ кунад барои баргардондани Шерил. чӣ гуна нақшай? ҷолибиш ҳамин ҷо оғоз мешава. хуб гӯш кунед. лайк монданро фаромӯш накунед дӯстон. лекин гап дар сари оне меравад ки баъде ки аз ҷош мехеза, ҳангоме ки омода буд барои амалӣ кардани нақшаш, худша хеле ҳам бад ҳис мекунад, сараш тов хӯрда аз ҳуш меравад. мард ҳамин хел беморӣ дошт ки агар дар ҳолати сахти ҳаяҷон мешид, метавонист ки худша бад ҳис карданаш як тараф беста ҳатто аз ҳуш рава, яъне ки фишораш ба ҳамин дараҷара баланд мешид. ҳамин гуна аз ҳуш меравад то субҳа. рӯзи дигар бояд соати 7 субҳ Шерил ба мағоза меомад. дар назди дари мағоза дигар харидорҳо ҳамчунин мардтае ки Шерил ба ӯ мебел ваъда кардагӣ буд меоянд, лекин мағоза маҳкам буд. Шерил мағозара накушода буд. И ба Шерил монанд набуд. ӯ ҳеҷ вақт дер намекард, лекин ӯ дар аввал ташвиш намешаванд. фикр мекунанд ки мумкин аст ягон сабабҳои шахсӣ бошаву ӯ дер кардааст. бо вуҷуди ба магазин барнагаштанаш ба назди шавҳаршам, шавҳари пешинаш дар ин ҳолат Роландам намерава. барои чӣ бояд уҷа мерафт? барои духтараша гирифтан, яъне ки дар рӯзҳои истироҳатӣ духтараш ҳамроҳи шавҳари пешинаш буд. Роландам боша шавҳари пешинашам намедонист ки ӯ ба кор нарафта. фикр мекард ки дер кардааст. лекин ҳангоме ки то соати 7 шома интизор мешава ва ҳеҷ зараке аз Шерил намешава, ӯ худ ба хулосае меояд ки ба ӯ занг занад. ва чӣ гунае ки аллакай шумо мефаҳмед, Шерил ба зангҳои ӯ ҷавоб намедиҳад. дар давоми як чанд соати баъдӣ Шерил гашта ба ӯ занг намезанад. дар ин ҳолат Роланд хеле ҳам ба ташвиш омада ба пулис муроҷиат мекунад ва хабар медиҳад аз гум шудани ҳамсараш. вақте ки пулис ба хонаи Шерил меоянд, ягон чизи ғайриоддӣ мушоҳида намекунанд ва ҳамсараш ҳам копияи калидҳои хонаи ӯро дошт. ба воситаи ин калидҳо дохили хона мешаванд ва дарёфт мекунанд записҳоро аз автоответчики телефон. ва иш маълум буд ки чӣ гуна записҳо дарёфт карда мешавад. записи ҳама наздиконеш ки аз хотири ҷавоб надодан дар ташвиш буданд, лекин дар байни онҳо якташ ҷолиб буд. охиронаш дар ин запис як шахс мегӯяд ки сумкачаи Шерила дарёфт кардагиай аз назди дарёи Юнион. ин дарёи Юнион тақрибан дар ҷои яксоата раҳ аз хонаи Шерил қарор дошт. ҷолибии ин кор дар оне буд ки ягон сабаб набуд ки Шерил ба назди ин дарё рава ва ё ин ки сумкачаи ӯ дар оҷа қарор бигирад. тамоми ҳаёти Шерил маҳз дар Порт Орчард мегузашт, лекин ба ҳама ё нигоҳ накарда ин чизи хеле ҳам муҳим буд барои дарёфт кардани зан. бале, пулис ба ҳамин дарё равона мешаванд. 19 октябр баъди 3 рӯзи гум шудани Шерил, мошин дарёфт карда мешавад дар яке аз истгоҳҳо. дарёфт кардани мошини ӯ албатта сабаби ташвиш шидан мешид, лекин он қадар сахти бадам не. ва ҳоло ҳам буд умеде ки зан худаш дарёфт карда мешавад. ва бале, ӯро ҳам дарёфт мекунанд. яъне ки баъд дарёфт кардани мошин бояд ки мошина тафтиш кардан дар кора, дуруст? мешкананд қулфи багажника ва аз дохили багажник зана меёванд. бале, мурдагӣ, яъне ки ҷасади ӯро. ва пеш аз маргаш хеле ҳам бераҳмона латукуб кардагӣ. ва акнун шумо фикр мекунед ки Роланд сурприз карданӣ буд барои баргардондани ҳамсараш, яъне ки ҳамин гуна сурприз кардак. ва бале, мисли шумо ҳам фикр мекунад пулис ва якумин гумонбар маҳз Роланда мекунанд, шавҳари пешинаша. ин ҳодиса дар ин канал намебуромад агар ки чизе намедошт ки шуморо ҳайрон мекард. ба ҳамин хотир хуб гӯш кунед. яъне ки сабаби оне ки пулис гумонбар мекунад шавҳари пешинаша ба хотири оне ки ӯ шавҳари пешинаш буд. аллакай ӯ шиштагӣ буд. барои чӣ шиштагӣ буд? медонем, барои суиқасд. лекин гап дар сари оне мешавад ки ӯ тасдиқ дошт ки ин кора ӯ кардагӣ нест.
якум ба хотири оне ки бисёр шахсҳо тасдиқ мекунанд ки ӯ дар Порт Орчард буд. ва дар охир агар ки дигар одаморо бовар накунӣ, фаромӯш намекунем ки духтарчаш бо ӯ буд ва духтарчаш ҳам тасдиқ мекунад ки падараш ҳамаи ин вақт ҳамроҳи ӯ буд. ба он нигоҳ накарда ки ин кӯдак буд, лекин пулис ба ӯ бовар мекунад. Мард бо пулис ҳамкории хуб мекунад. ба он нигоҳ накарда ки ӯ ордер надоштанд барои тафтиш кардани хонаи ӯ розӣ мешавад ки тамоми хонаи ӯро тафтиш кунанд. касе ки агар надона ордер чие бардоро, дар ин давлатҳои пешрафта пулис наметавонад ки ҳам ту даромада хонаитро тафтиш кунад. бояд ки иҷозатнома аз суд боша. дар асоси чӣ пулис ба хонаи ту медарояд? яъне ки бе чунин иҷозатнома ӯ ба пулис иҷозат метиҳад ки ба хонаи ӯ ворид шаванд ва тафтиш кунанд. лекин пулис ягон чизе намеёвад ки ӯро дар ин кор гунаҳкор кунад. яъне ки ягон далел набуд ки барои рабудан ва қатли Шерил Роланд даст дошта бошад. лекин як сухани ӯ ба пулис хеле ҳам кӯмак мекунад барои фош кардани ин ҷиноят ва муайян кардан ки ин корро ки кардагиай. ҳамеша бародаро фаромӯш накунем ки сухан хеле ҳам муҳим ай. барои ҳам хотирае ки ягона чизе ки дар ин кишварҳо пулис шахса дарёфт мекунанд, пеша ки ҳичи нопурсида меганаша ки ту ҳуқуқ дорӣ ки хаб кунӣ, ҳуқуқ дорӣ ки гап назанӣ, ҳуқуқ дорӣ ки сафедкунанда талаб кунӣ ва чизе ки ту мегӯй метавонад ки зидди ту истифода шавад. барои чӣ? ин маънои ӯро надорад ки танҳо ин гап да гунаҳгор кор мекунад, да ҳама одам. ва яке аз суханҳои ман ки бисёр дар видеоҳои ман агар аҳамият додагӣ бошен, ман мегӯям ки противникҳои ман ҳамин қадар бисёр гап зананд, ҳамин қадар зарари худшон мешавад. ҳамин гапҳо ягон воҳима, ягон чи нест. ин наукай, илмай, ҳамин хел ҳаст. гар мард сухан гуфта бошад, мега айбу ҳунараш нуфта бошад. айбдора айбаш фош мешавад, ҳунардора ҳунараш фош мешавад аз сухан. яъне ки ин сухани Роланд чӣ буд ки ба пулис кӯмак мекунад? Роланд мега ки вақтҳои охир ӯ мегуфт ки касе ӯро пайгирӣ мекунад. ва ин сухана пулис мепурса аз дигар дӯсту наздикҳои Шерил. лекин ягон каси дигар ин сухана тасдиқ намекунад ки Шерил чунин сухан гуфта бошад ба ӯ ки касе ӯро пайгирӣ мекунад. лекин инҷара мо фаҳмида метавонем ки мумкин аст зан фикр кунад ки ба дигарон нагад, чунки ин кори шахсия, танҳо ба шавҳари пешинаш бигӯяд, чунки шавҳари пешинаш аз одамои бегона дида ба ӯ наздиктарай. аз ҳамин хотир даидаш ҳам ягон кори ҷолиб нест ва кор тупик мешавад. ҳоло фикр мекунем ки ту гуфтӣ ки ёрдам мекунад ку? хай давомуша гӯш кунед. барои муфаттишҳо сол лозим мешавад барои дарёфти нишонаи дигари ин ҷиноят. бо пулис алоқа мекунад рӯзноманигор ва мега ки бо ӯ алоқа кардагиай як шахси ҷавони ношинос ва қоили шудагиай ки маҳз ҳамӯ ба қатл расонидагиай Шерила. ин ҷавон номи худшо ошкор намекунад, танҳо иқрор мешавад ва телефонро хомӯш мекунад ва пулис мегӯяд ки ин маълумота паҳн кунад рӯзноманигора ба умеде ки баъди паҳн кардани ин маълумот мумкин ае ки дубора ӯ ба алоқа барояд ва сабаби шавад ки ягон аломати баъдӣ муайян шавад. баъди оне ки ин маълумота паҳн мекунанд, бо пулис алоқа мекунад ҳамкоре ки аз дигар ҷои кори Шерил буд. чӣ гуна ма дар аввал гуфтам, Шерил дар ду ҷо кор мекард ва кори дуюми ӯ дар автосалон буд. ин ҳамкораш ба пулис мегӯяд ки дар кор ӯ як ҷавоне доштанд ки бо Шерил кор мекард ва хеле ҳам характери бад дошт, лекин Шерил ба ӯ маъқул буд ва ӯ ном дошт Алби Братвер. Шерил барои дуруст кардани ҳуҷҷатҳош ба ӯ кӯмак мекард ва ҳангоми ин кори якҷоя ӯ ба писар хеле ҳам сахт маъқул мешавад ки ба ҳамин дараҷае ки писар ба ӯ ошиқ мешавад. вақте ки пулис ӯро ҷустуҷӯ мекунанд, муайян мекунанд ки ин ҷавон дар автосалон дигар кор намекунад ва ҷолибиш оне буд ки 2 рӯз пеш аз марги Шерил корро тарк мекунад. аз рӯзе ки ҷасади зан дарёфт карда мешавад, Албира бо дасти хуншор мебинанд ва ба ғайр аз ин муайян карда мешавад ки падари ин ҷавон дар наздикии PJ Market, мағозае ки зан кор мекард, истиқомат мекунад. аммо модари ин ҷавон боша дар канори дарёи Юнион, ҷое ки ҷасада ёфтанд. акнун ба ёд меорем он суханҳоеро ки шавҳараш гуфтагӣ буд ки занаш ба ӯ мегуфт ки вақтҳои охир касе ӯро пайгирӣ мекунад. пулис фикр мекунад ки акнун ин сухан маънои нав пайдо мекунад, яъне ки шахсе ки ӯро пайгирӣ мекард метавонад ки ҳамин Алби Братвер бошад. бале, Албира дастгирӣ мекунанд. дар аввал
خیلی هم غیرعادی به نظر میرسه به خاطر اونه که او نمیخواد صحبت کردن با پلیس، لیکن بعدا راضی میشه و صحبت میکنه. در سوالی که زخم‌های دستش از کجای، او میگه که ماهیگیری رفتگی بودن از همونجا و این سخناش رفیقایش که با او در ماهیگیری بودن تصدیق میکنن که زخم‌ها از همون جای و به همه نگاه نکرده به اونی که به این زن عاشق بود، یگان چیز دیگری نبود که او را علاقمندی کنه با این جنایت و کار با توپیک می شود و همش تغییر می یابد. سال 2002 تصور کنید برادر، بعد 14 سالی قتل شریل در تورمه ها همین خیلی کاری هسته که محبوسا میتونن یگان معلوماتی بتیان که هیچ کس نمیدونه، در جواب با او یگان بهبودی کنن در اونجا و همین خیلی یک محبوس میگه که میدونه که کی کشتگی شریل. موافق معلومات این محبوس، شخصی که شریل کشتگی یک مرد با نام فردریک مکی بوده و این وقت خودی فردریک هم در محبس بود برای دیگر جنایتی که علاقمندی داشت با مواد مخدر. ایش معلوم نبود که چگونه این محبوس درباره این جنایت فردریک درک یافتگی، لیکن یک چیزش معلوم بود که یک چند مدت او در یک کامره حبس بودن و ممکنه که فردریک خودش با او قایلشتگی باشه. و دوستا سراسیمه نشین، حالا هم در اینجا پاوراتا بود نشیده، پاورات هست، چون این پاوراتی هسته که از خاطر همین ما سخنهای در اولی ویدیو گفتگی بودم. یعنی که برای کار تصدیق کردن انالیزی DNK میگیرن از فردریک و مقایسه میکنن با DNK که از سکوچ میوان، از همون سکوچی که با او دستهای دختر بستگی بود 14 سال پیش. و بله دوستو، این DNK ها یک بود، DNK در سکوچ بوده و DNK فردریک مکی محض همون شخصی بود که 14 سال پیش به قتل رسانیدگی بود شریل. برای چی گفتم که در اینجا پاورات به انجام نمیرسه؟ گپ در سر اونه که بسنده نیست فهمیدن که این DNK از همینه تمام تا قاتلی تمام تا باید حبس شد. پلیس مجبوره وظیفه داره که باید تمامی چیزهای ذرچه های این کار معلوم کنه، چگونه کار شد، چه خیل شد، همش باید نقل کنه، برای چی شد، چی سبب داشتی، چی میخواستی از این کار. وقتی که پلیس ایرا معین میکنه، همین قدر بی‌معنا و دهشتناکی بود که ما باوری دارم شما به حیرت میایین. همین قدر این کار بی‌معنا بود که با تمام کشور اون وقت پهن میشه. اولا گپ میزنیم با اونی که چی رخ داد با شریل، یعنی که مرد، چی خیلی مرد، و بعدا میفهمونم که برای چی این کار شد. شب 15 اکتبر سال 1988 همون شامی که زن گم میشه، فردریک مکی برای او یک قبخون میسازه. او به خانه او وارد شده، برگشتن زن از کار انتظار میشوه. وقتی که زن وارد خانه میشوه، یک چند ضربه به سر او زده، دست پاشو بسته داخلی باگاژنیکی ماشینی خودی زن میکنه. البته در این حالت زن حرکت میکنه که خودش نجات بده. از همین خاطر ضربه های مرد خیلی هم سخت بود تا که او از هوش روه و بعدا او زن در باگاژنیکی ماشین خودش به همین دریای یونیون میاره و ماشین زن در همین جا میپرتاید در ایستگاهی که بعدا او را از اونجا دریافت میکنن. از سومکچش باشه در دریا میپرتاید. اکنون گپ میزنیم که این کار برای چی شد و چگونه آغاز شد. این شام این خیل نباید انجام میشید. چه خیل انجام میشید؟ گوش کنین. با یاددانه شما وقتی که من گفتم که هنگامی که زن کار به انجام میرسونه، مرد خیلی هم در هیجان بود که سورپرایزی را که برای برگرداندن زنش آماده کردگی به انجام میرسونه و همیشه ساعت نگاه میکرد. یاد دارین؟ بله یاد دارین. و این گپا را ما هم تو بیهوده نگفتم. یعنی که او نقشه داشت و این نقشه چی بود؟ نقشه آنی بود که او باید زنش آزاد میکرد از هجومی که خودش ساختگی ایشه و همین طریق باید که خودش در نزد زنش یک گروی نشان میداد. برای انجام کردن این نقشه البته که دو شخص در کار میشوه، شخصی که او را نجات میتیه، از شخصی که با او هجوم میکنه. نجات دهنده خودش میشوه، از شخص هجومگر رفیقش فردریک مکی. رولند محض برای انجام دادن این کار با فردریک مکی مراجعت میکنم. با یاددانه شما مومنتی را که ما گفتم که وارد خانه شده انتظار میشوه و آن جایشه که وقتی که
پلیس به خانه او برمیگرده یگان چیزی غیرعادی مشاهده نمیکنن و خانه را میکشوین با کپیای کلیدی که شوهرش داشت. یعنی که شوهرش فردریکا کلید خانه را میته. او با همین کلید خانه را کشوده در داخل خانه زنه انتظار میشود. موافق نقشه باید که مکی هجوم میکرد با شریل. رولанд در این حالت پیدا شده او را نجات میداد. خیلی هم نقشه عادیه. همه ای کار برای چی بود؟ برای اونه که رولанд فکر میکرد که بعد این کارهای گرای بدنی رولанд شریل دوباره با او عاشق میشود. در این حالت سه بار میگم. لیکن چی گپ شد در این حالت که زن مرد، زن کشتن، برده در اونجا پرتافتن شد. هنگامی که موافق نقشهشون باید رولанд روانه میشید به سوی زن، از هیجان زیاده فشارش بلند شده از هوش میرود. یاد دارین شما هم مومنتی را که ما گفتم همین گونه بیماری داشت که فشار بلند میشید و از هوش میرفت. در این حالت خیلی فکر میکنی که این ناامد باید که زن از هر بتیه بره رفیقش هم بگه که خیلی پرنگ بود. در این وقت زن بستگی در باگاژنیک ماشین خودش بود. اما کی باشه در نزد خونش انتظار بود شوهر پیش نشه. مدت خیلی هم دراز انتظار میشوه. رولند جواب نمیتیه و به نزدشون نمیویه. چیکار میکنه؟ فکر میکنه که در نزد خونه او ایستادن کاری خیلی هم بده و ماشین میرونه به دریای یونیون و فکر میکنه بگذار که رولند خودش این مشکلی را حل کنه. ماشین با زن در باگاژنیک در همونجا پرتافته از جای حادثه غیب میزنه. وقتی که صبح رولند از خواب بیدار میشوه زنگ میزنه به مکی و مکی همش نقل میکنه که چی کار کردگی. میگه انتظار شده مدتی دراز او را در نزد خانه، لیکن او نآمده و جواب نداده. فکر کرده که در اینجا ایستادن کاری خیلی هم بده. ماشین برده در دریای یونیون پرتافتگی و زن در باگاژنیک ماشین و با خرسندی که اکنون گرای میشود دویده روانه میشود با همین دریا. ماشین دریافت میکنه، باگاژنیک میکشوید، لیکن جسد شریل میبینه. یعنی که در این وقت او الکی مردگی بود. در اینجا معلوم نیست که سبب مرگ او چی شدگی. ممکنه که از ضربه های سختی بد از هوش رفتگی نه بلکه مردگی باشه همون وقت، و یا اینکه با خاطری که دهنش محکم بود بس کوچ همچون باگاژ محکم دمش گرفتگی تا سحر. اکنون فکر میکنیم پاورات خیلی هم زور شد، لیکن دوستا پاورات بود نشده. بو پاورات. بله دوستو، رولند وقتی که این کار آشکار میشوه همه شوهری پیشینه زن، همه شخصی که چونی نقشه کشید که خودش بعدن گرای کنه در حبس بود. میدونی برای کدام گناه؟ تیارین دوفر یکم به گناهی که میخواست شوهری معشوقش بکشه. این دفعه میدونی برای کدام گناه؟ تیار شین، خوشرو تیار شین. او میخواه که کودکی دیگر زنی پیشینش بدزده، یعنی که بعد مرگ شریل با خانه‌دار میشوه، با دیگر زن جدا میشوه. بعدا میخواه که عشق او زن به دست بیاره دوباره، کودکی او را میخواه بدزده و بعدا بیاوش تو که در نزد زن گرای شو و این زن دوستش بداره. Я знаю, что делаю. Отлично. من نمیدونم میره عمنی درک بگم چی بگم برادر. لیکن خوشبختانه در حالت کودک نمیمره. در نتیجه بعد فوش کردن این جنایت قتل زنش، هم رولند پیتری و هم فردریک مکی 40 سالی از آزادی محروم کرده میشوند. دوستا فکر عقیده اختیار در کامنتاریا بنویسین. البته که لایک موندن فراموش نکنین و در روی اکرانتون سلکای ویب کانال میبروید. بدورین تماشا کنین. در اونجا ویدیوهای میشود که در یوتیوب کانالی من میشود. در آینده همین گونه کریمینالنی یک روبریکا در اونجا هم زاپوستید میکنیم، لیکن فرق داره کمتر از یوتیوبگی، چون که ما در اونجا تحلیل میکنیم ماس دپروسا چگونه مفتشا میفهمن جنایتکارا، چگونه جنایتکارا حرکت میکنن که سیر بای نتن، چگونه آشکار میشه و جنایت او در رفتی بازپرسی و یک چند سیر و سکرت های صحبت، نه تنها بازپرسی را در عموم صحبت گپ میزنیم. این نقشه آینده هسته که ما در اونجا باز اپوستید میکنم یک روبریکای نوی دیگره. در عموم پشیمون نمیشین. برای سنجش میتونین که بدورین تعریف یک ماه بگیرین، بعدی که
махултон шид, метавонед ки тарифи 1 сола бигирен. بخیریم و گردیم. همه خیر. تو ویدیوهای آینده.